чанд сол боз зимни ҳар як вохӯрӣ бо роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо инчунин бо аҳолӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар бораи зарурати пешакӣ захира намудани маҳсулоти ғизоӣ барои 2 сол таъкид мекунанд. тибқи таъкидҳо маҳсулотҳо аз қабили шакар, асал, макарон, маҳсулоти консервашуда, мураббо, меваи хушк, хокаи шир, равғани растанӣ, биринҷ, орд ва ғайра метавонад барои муддати дароз нигоҳдорӣ шавад. сокинони ҷамоати деҳоти унҷи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо назардошти манфиатпарвар будани захираи маҳсулот ва ба таври доимӣ таъмин будани хонаводаашон бо маҳсулоти ғизоӣ захира намудани маҳсулотро барои то 2 сол муҳим мешуморанд. сокини ҷамоати мазкур Мавзуна Улмасова бо фарзандони худ ҳамасола аз меваву сабзавот ки аз замини назди ҳавлигии худ ҷамъоварӣ мекунад ба таври консервакунӣ маҳсулотҳои кишоварзиро захира мекунад. зардолҳое ки ҳамаш рехта вай шудааст ҳамиҳои чинда ин қоқи бомку сахт кунем бомку бо беҳтарӣ меистад барои ҳами зардолҳои қоқ кардан ин нимқоқ аст барои он ки вақте ки банку медарояд дар банка ин боз беҳтарӣ мешавад яъне шакар шуда мемонад. ин бештар ба бемориҳои дил фоидааш бештар аст барои ҳамин ина зардолоб када ва дар ҳолати хушкӣ ҳам хӯрдан мумкин аст. бояд ҳар як зан кадбонии хона бошад. бояд ки захираи худро мана замини назди ҳавлигии худомо бояд мана қоқ, помидор, бодаринг, олуча ҳамашро мо бояд чо кунем захира кунем. ҳам ба ин ба буҷаи оилаи мо фоидаи калон дорад. Мавзуна Улмасова худ роҳбари муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 23 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошад ва баъди соати корӣ ва дар рӯзҳои истироҳатӣ бо аъзоёни оила заминҳои кишоварзиру самаранок истифода бурда вобаста ба намуди маҳсулот барои фасли зимистон ба таври консервашуда ва хушкконида маҳсулоти кишоварзиро захира менамояд. бомкова бодринка андохта баъдан помидор меандозем. баъзе одамо мехоҳанд ки бо карам ҳам кунанд. ин асарти мегӯям ман фақат ҳозир ман помидор бодринг ки аз майдонам ҳаст инҳо пухта истодааст ман бештар ҳамин помидор бодринга чӣ кардошам баъдан моҳҳои август помидор бодринг боқала боимҷон ҳамаша дар як лухти боз иҷро мекунем. консервакунонии бонкаҳоро ҳамаи хонавода бояд ҳамин хел сахт када захира кунанд то ки дар зимистон онҳо мушкилӣ накашанд. бояд модарон ба модарони ҷавон ба духтарҳо ба келинои худ ҳамин маҳсулоти захиравиро омӯзононанд. айни замон аз меваҳои дарахтони ҳавлӣ истиқоматиашон бештар аз олуву олуча шарбатҳо барои фасли зимистон захира намуда истоданд. дар нақша доранд аз себу анор ангур низ шарбату мураббо омода кунанд. дар баробари ин дар заминҳои назди ҳавлигии худ ҳамчунин помидору бодринг қаламфуру булғорӣ парвариш карданд ки ин намуди маҳсулотҳоро низ ба таври махсус дар зарфҳо захира мекунанд. ман аҳми ғӯра ҳам сахт мекунам барои он ки ин ғӯра барои давленӣ фуровардан бениҳоят нағз мебошад. ман ҳамин ғӯраи сахт кадос ки манда бомкаҳои кришкаҳои безарар мегардонаму ғӯраро ҳам меҷӯшонам ҳам намак ҳам камакак шакар меандозам барои сал ширинча шуданаш ки таъмаш боз беҳтарин шудан ва ҳангоми ҳамин давлени доро қанддоро ҳамина истеъмол кунад давленияшон мефурод. ба таъкиди коршиносон захираи ҳар як намуди маҳсулот дар вақти фаровонияш хеле судманд аст. аслан мардуми тоҷик аз қадим дар ҷойҳои махсус маҳсулоти гуногунро захира менамуданд ва ин ана мин баъд низ идома дода мешавад. Қудратло Раҳматлои Бузургмир Шоҳмаликов ахбор.